дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. тағйироти кадрӣ дар вилояти суғд раисони ноҳияҳои деваштид шаҳристон ва шаҳри панҷакент таъин мешаванд. 7 моҳ пас мулоқот дар зиндонҳо аз сар гирифта шуд. бозорҳои шаҳри хуҷанд безарар гардонида шуданд. то имрӯз вируси корона дар ҷаҳон ҷони беш аз 1,279,000 нафарро гирифт. шодии боку ва эътирозии Ереван, вокуниши мардум ба хотимаи ҷанг. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Юниса Тамлоева. салом. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фармонҳои раисони нави ноҳияҳои деваштид шаҳристон ва шаҳри панҷакентро имзо карданд. бино ба иттилои дарёфтӣ Ашёралӣ Ҷалилизода раиси ноҳияи деваштид ва Абдухолиқ Холиқзода раиси шаҳри панҷакент таъин шуданд. фармонҳо аз сӯи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон содир шуда, ҳоло Раҷаббой Аҳмадзода раиси вилояти суғд раисони ноҳия ва шаҳрро муаррифӣ кард. Ашёралӣ Ҷалилизода қаблан раиси ноҳияи шаҳристон буд ва дар симати наваш Сулаймон Зиёзодаро, ки вазири кишоварзии Тоҷикистон таъин шудааст, иваз хоҳад кард. Абдухолиқ Холиқзода раиси нави шаҳри Панҷакент то ин муддат директори муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаҳои шарикии давлат ва бахши хусусии кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон буд. вазорати адлияи Тоҷикистон дубора ба мулоқоти зиндониён бо наздиконаш иҷоза додааст. ҳама гуна мулоқотҳо ва дарсҳое ки иҷоза дода шудааст баргузор мешаванд. як манбаъ дар ин ниҳод ба Спутник Тоҷикистон гуфт, мулоқотҳои пайвандон бо зиндониён дар тамоми маҳбасҳои кишвар аз рӯзи душанбеи ҳафтаи равон аз сар гирифта шудааст. танҳо талаботе ки аз онҳо карда мешавад санад дар бораи гирифтор набудани онҳо ба COVID-19 аст. кӯдакони аз 1 моҳа боло ки мехоҳанд ба дидори пайвандони маҳбуси худ бирасанд, бояд чунин санад дошта бошанд. бақия қоидаву қонунҳо мисли пешина хоҳанд буд. ҳама гуна мулоқотҳо ва дарсҳое ки иҷоза дода шудааст баргузор мешаванд, гуфт манбаъ. мақомоти шаҳри хуҷанд бо мақсади пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ ва таъмини солимии сокинони вилояти суғд тадбирҳои безараргардонии сартосарӣ аз ҷониби сохторҳои марбутаи мақомоти вилояту шаҳр амалӣ гардида истодааст. дар бозорҳои марказии Панҷшанбе ва Афросиёб бо сафарбаркунии мошинҳои махсус ва дастгоҳии безараргардонӣ сурат гирифт. дар ин бора мақомоти вилояти суғд хабар медиҳад. гуфта мешавад ки ин иқдом тибқи дастуру супоришҳои раиси ситоди вилоятӣ оид ба пешгирӣ аз панҷшавии бемории коронавирус COVID-19 сурат гирифта, пеш аз ҳама маконҳои осебпазир мавриди безараргардонӣ қарор мегиранд. созмони ҷаҳонии беҳдошт хабар додааст ки шумори гирифторон ба COVID-19 дар саросари ҷаҳон ба беш аз 51,810,343 нафар расидааст. тибқи иттилои манбаъ аз оғози пандемия аз коронавирус дар ҷаҳон 1,279,546 нафар ҷони худро аз даст доданд ва 26,395,204 нафар пурра муолиҷа шуданд. тибқи иттилои ҳамин манбаъ ҳоло дар саросари ҷаҳон наздик 95,000 дар ҳоли вазнин бо COVID-19 даст ба гиребонанд. шумори мубталоён ба коронавирус дар ҷумҳурии Тоҷикистон бошад ба 11,417 нафар расидааст ва то кунун аз ин беморӣ дар кишвар 84 нафар фавтидаанд. сатҳи маргумир бар асари COVID-19 дар Тоҷикистон 0,74% будааст. роҳбари Арманистон, Озарбойҷон ва Русия баёнии оташбаш ва хатми ҷанг дар Қаробоғи Кӯҳиро имзо карданд. ҳамин тавр нимашаби рӯзи 10 ноябр ба вақти Москав оташбаси комил эълон шуд. ҷонибҳои Озарбойҷон ва Арманистон ваъда доданд ки асирони ҳарбиро табодул мекунанд ва ҳарбиён ҳоло дар ҷойгоҳҳои худ боқӣ мемонанд. дар навбати худ сарвазири Арманистон Никол Пашинян изҳор дошт ки созишнома дар бораи Қарабоғ барои ӯ як қарори бениҳоят душвор буд ва илова кард ки роҳи дигаре набуд. президенти Озарбойҷон Илҳом Алиев мутмаин аст ки созишномаҳо ба ҳалли низои Қарабоғ хотима мегузоранд. шунавандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо танзиятиву хонаободиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.